در خونه بشینید قرنطینه نبروید. салом дӯстон ва подписчикои канали Дӯстон Промоушн Груп. Навори сазовори давлат набераи 2 солаи шоири шинохтаи тоҷик Давлат Сафар, ки ба далели карантин баромадан аз гавҳораро қотеона рад мекунад, имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоии Тоҷикистон мечархад. Давлат Сафар, шоири шинохтаи тоҷик, дар саҳифаи фейсбукиаш навори кӯтоҳи набераи 2 солаашро нашр намудааст. Кӯдак пешниҳоди баромадан аз гавҳораро қатъиян рад карда, бо исрор таъкид мекунад, ки карантинай. ин наворро теъдоди зиёди корбарон писандида дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр намудаанд. Наворро бо лайк дастгирӣ мекунем, чунки арзандаи дастгирӣ аст. Agora buscou? Chiba. Карантина. Hã? Карантина. Eu buscou agora. Карантина. дар навори дигар сазовори давлат даъват мекунад, ки дар хона бишинед, берун набароед, карантинай. در خونه بشینید نبروید карантина. ба монанди ин навор боз дигар наворҳое ҳастанд, ки чунин мегӯянд: در خونه نبروید که карантина. дар охир ҳамаи шумо дӯстонро ба рӯзи иди Саиди Фитр табрик муборакбод гуфта, ба шумо пеш аз ҳама сиҳатию саломатӣ ва бурдборӣ дар кору рӯзгор, баракат дар зиндагиро орзумандам. хушбахтии шумо дӯстон ин орзуи ҳамешагии мо аст. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.